салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтиҷӣ. имрӯз мо ба талаби шумо дар шаҳри ваҳдат қарор дорем ба шумо нархнавоҳои тахта, шифер, арматур, симент, профил, бучкаҳои оҳанӣ 200 литра, дари тирезаҳои пластикӣ, дари оҳанӣ беруна ва дар бораи ҳамаи намуд масъалаи сохтмонӣ гап мезанем. видеоро то охириша тамоша кунед. дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед и я лайк қадид дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, нархнавои бисёр чизоро кӯшиш карда ба канал баровардастем. гузаред тамоша кунед. агар ай канал наёфтед ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат ай аллоҳ баракат. ай шумо бошед якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. сороковкаи даҳаки 6 метра нархи 60 сомон як донаш. хоб димовкаи 6 метраи 15 нархиш 65 сомон як донаш. ишама мухел нархи амиай 65 сомон. инаи камаш мондахай 50каи 15ки 6 метра нархи 125 сомон. дуво инаиш даҳаки падшифр номдора хай нархиш 45 сомон як донаш. и 12ки сороковка 6 метра нархиш ана 75 сомон як донаш. инаиш хоб димовкаи даҳак мегашад. хоб 8 меброя 8 агарчи инкини ба метр 8 меброя як донаш 40 сомон 5 сомон авро арзонтара. анаиш се туғурия димовка неста се туғурия дрози 6 метр бариш 15 будааст як донаш 75 сомон 10 сомон авро қиматтара. хоб и сороковка не и ҳаму 45 сомон. и карочи сороковка ном дора як донаш 100 сомон бариш 15 ғавсиш 4 дрози 6 метр. шифри ҳисор як донаш 55 сомон. шифри сомон душанбеи химонай як донаш 52 сомон. 30каи 15 6 метраи як донаш бариш 15 ғавсиш 6 метраш 70 сомонай. хоби даҳаки 30каи пирай даҳи пира се пира як донаш 50 сомон места. хобанай 5 метра 30ка ҳаму 5 метра 30каи 15 як 6 метра и акама 60 сомон места. хоб и сараковкаи 15 5 метра 90 сомон 5 метраш места. хай падшифри арзона и бариш 8 меброя ғавсиш қариб 2 30 сомон 6 метраш. айҷада 4 метраи 30ка ҳастай бариш 15 4 метра 46 сомон. ҳай сараковкаи 18 бариш 18 ба 4 би 125 сомон як 6 метраш. хоб ам шифри ҳисор печадор ам якм сортиш сорти хуб шай. ана уш шифри сомон аврам завод гаранти метияку хай бо чанд сом ё байш 52 сом 50 сомон ам мешавад иш ана 55 сомон ҳисоб. хоб иҷа рекаи 4 ба 4 ҳастай 6 сомон метриш места як дона 6 метра 36 сомон мешава. ана ин река ҳастай як дона 6 метраш 24 сомон. хоб чанд ба чанд ай иш 5 ба 2 яка. хоб ина иш 5 ба 3 ҳастай як донаи 24 сомон 25 сомон ам хелай. ана иҷа 2 ба 4 ҳастай як дона 6 метраш 20 сомон не. баъд 6 ба 4 ҳастай 7 сомон метриш бичана 42 сомон 6 метриш места. ё ҳам 6 ба 4 авё 6 ба 4. сименти моҳир ҳастай моҳир 400 як халташ ана 47 сомон места. баъд сименти ёқут ҳастай як халтаи сименти ёқут 37 сомон места. баъд дига симентҳо ҳастай 48 сомон ана бо 35 сомон нарх ҳастай ки вобастаи маркаи симента. баъд сими 6 ҳастай. хоб сими 6 як килош 10 сомон места. баъд сими визани апаловка банди рефлони ё ҳамаш 12 сомони 11 сомони места. баъд мех ҳами хел мех ҳами хел 12 11 сомон килош ҳа ҳамашон кило ана 50каи 4 метраи 15 як дона 4 метраш 85 сомонай. ана сараковкаи 15 ҳастай 4 метраи сараковкаи 15 як дона 4 метраи 15 сараковка 72 сомон места 70 сомон ам хел. баъд 12аш бараш 12аш 53 сомон места бараш 10аш 40 сомон места. ҳамашон 4 метрош. арматури 16 сомон саноат як донаш 45 сомон. димангиш 14 сомон саноат як донаш 36 сомон. 585 меброям. иш карочи 12
размериш 12, дорози 5.85, я донаш 27 сомон. Иш короче 10, я донаш 24 сомон. Ҳамаш метриш ҳама як. Ишам 14, хам 36 сомон. Хо ё 5 метран, ё нархошам 22 сомон. Хоб иш ана арматури 16 диска, я донаш 42 сомон. иш хам 50 сомон донаш. Не дрозай 12 ва 70 ай байнд блакадаган донаш 50 сомон. Ана 12 11 ва 70 не буд дровардисем бачо. Як донаш 11 ва 70 сантиметр. Хоб я донаш 60 сомон. Иш 16 буди пиррай я донаш 60 сомон мегалта. Агар дроз бигириш як донаш 120 сомон. Немишан 16, иш 16 пирра ном дора, иш 16 камтар но пиррай. Иш 100 сомон донаш ам хем мегалта. Мо калтош бигири арзонтар мегалта бо. Хоб 14.75 сомон ҳам дрозаш. 12 метр. 11.70 ам 30 сантиметр кама. Хоб сими 6 астай тоҷики астай 10 сомон, қазоқи астай 12 сомон 1 килош. Я чекой дриш 6 ба 6. Нана я донаш 130 сомон. Чанд намуда сехилис? Ин бо 8 ба 8 астай ана 100 сомон бо бана симошон бориктар астай бо вайш арзонтара. Бо бастай симош. ин дӯстони азиз, айнами нишондодаги чизамо ягон чи дар кор боша, инами номерда занг занед дӯстони азиз. Так, и бочка 200 литра, ака, иш 90 сом, ака, и кабутош. Айнава 140 сом, ака. Айна 140 сом. Чанд ба чанд? ДСП, ака, 6.25 квадрат мебра, ака, севним ба 1.75. Айна, ака, барои чия? и ДСП, хай, я хелиш чорни паталон, я хелиш мақсад стилаж мекна, я хелиш барои пол. Айна, ака, я донаш 400 сом, 390 мешидагиш, ака. Сими визальни ака 13 сом килош. Сими апаловка банди сими 3 ака 12 сом килош ака. Инами Ана иш сафедиш иш бо ясма ё қиматара иш 13 сом ака килош. сталное? Не сталной не ста, просто я ака мақсад чи хела я апаловка банди хеч мегам ада сафед дар ко я хеч сиё мегам те. Сими рифлёни 12 сом килош. Рифлёни арадора ко ака бас сими сиё аста ака сими 4 бо ҳаса барои мурлата бастан ваям 12 сом ака килош. Ана инами жесто ака разния мақсад сар мешава а 160 сом. Не, мисол як та инами гавсиш чандай, чанд ба чандай ҳамон нархша мехай, ҳамон хой гап. Инами майдаи ко инами майда. Аҳа, фаҳмо. Уҷа ака як шаш ҳаста ака, як шаш. Ана як шаш ака 260 сомон. Чанд ба чандай? 2 ба 1, 2 квадрат ядунаш. Ҳамаш як размер иҷа? Иҷа ака чанд размера мақсад иҷа ҳаста як 4 ака ҳаста ваш 230 сомон. Ин дисплей барои дисплей вема? Ҳа, дисплей сиёҳ барои манали барои нами апаловка хай мекрен ака ё финский фанер ана я донаш 310 мешава, 320 310 мешава ака. Чанд ба чанд гуфти? Ё як 22 ба 244 3 квадрат яташ. И профили 7 ба 7 ака. Талшинаш як нима ака. Ё ака 1 метрш 42 сомон ака. Ана иш 6 ба 6 аста 1 метрш ака 35 сомон ака. Ё ака 2 ба 4. Ино ака метрш 16 сом. Талшинаш ҳамон талшин. Талшинаш як 3. Ана И 8 ба 4 ака метрш 35 сом ака. Ана и 4 ба 2 тинк аста и метрш 10 сом ака. Пан ба 5. Профили 5 дар 5 ака 30 сомон метриш. Гаосан да мақсад. 4 ба 4 ака 24 сомон метриш. Ина 4 ба 4. талшинаш ҳамон. О талшинам ғавшани ҳама. Ҳамаш ҳам талшинои ғавсан ака 1.6. Ина 3 ба 3, и 3 ба 3. 3 ба 3 ака 20 сом метриш. Ана ака
метри 19 сум ака 4 бадаи як шаш ғавс ака на дубади гаус 2 бадаи ғавс ака 13 сум Инами 10 ба 10 ҳай? 10 ба 10 ака 60-58 мешава ака. Ана 10 ба 4 ака 43 42 42 мешава ака 10 ба 4 10 ба 5 ака 47 сум. Ана 9 ба 9 дорем ака инҷа 9 ба 9 шака 55 сум метри шака. Аку турбо. Так турбаи 32 именно барои качалка ҳаста ака метриш 32 сум. Ана бо ҳаста 25 размери 25 ҳаста иам барои качалка иам 25 сум метриш. Ана бо ака Талшинаш чанд буд? ино талшино дувниман ё ғавсан ака именно барои качалка. Ана ёш ака якнимай мақсад ҳастай размери 15 турба ака метриш 12 сум. Размери 20 шака 14 сум. Ана размери 25 шака 17 сум. 16 мешава ака. Ана турбаи 40 ака метриш 22 сум ака. Баъд турбаи 32 ҳаста талшина якни ва метриш 20 сум ака. Ана турбаи 50 метриш ака 27 сум ака. ба нархо ҳар рӯз бозӣ кардеса Не, барои ҳамон гуфтесим мо. қимаш деса арзони қимаш деса симхора килош 15 сум Симхор ака килош 15 сум. Уголок Уголоки 4 эрони ҳаста ака 1 метриш 14 сомон. Уголоки 5 эрони ака 1 метриш 17 сомон. ана иҷада. Ана иҷаи уголоки 6 ғавси эрония ё 1 метриш 35 сомон. Ай бо арзон меша 32 мешава. Так тникои барои криша размери 0.33 ака 1 метрш ака 33 сомон ака. Талшинаш чандай? Талшинаш 0.33. Метриш қатия? О метр қати ҳисоб мекунем. Шахила талшина дигар намудшам аст иҷа. Я намуд дига ҳастай бо вай метриш 20 сомон ака. Ҳамин намуда кама как-то тниктара ака. Мақсад ё ами метриш қати ҳисоб мекунад чи 2 метра мегирад 3 метра ё 4 метра. Ай ами 2 сар меша то 6 метра. Ай метр қати ҳисоб мекунад 33 сомони. Ана навшораи стили Туркия ҳастай 1 4 метраш 80 сомон ака. Ана бо ҳаста ака стили тоҷикиш вовайш ҳаста вай намудиш ака ана 60 сомон метриш 1 4 метраш 60 сомон да. Ёки чамбачана инами? Каньёки атсинковани ҳаста барои шифири азбест ака ана 1 2 метраш ака 30 сомон. Ана бо ҳаста барои тнк ака 1 2 метраш ака 25 сомон. баъд снегодержател ҳаста мақсад 25 сомон 1 2 метраш. И тнико чи? Ям тнико атсинкон ям метражня 1 метриш 33 сум мақсад. 1 ба 1 400 1 20 ба 1 430 1 40 ба 1 20 550 1 40 ба 1 30 ана 60 сум 1 40 ба 1 40 ана 630 сум 1 40 ба 1 40 1 50 ба 1 50 650 1 50 ба 1 30 630 сум 1 50 ба 1 20 620 сум хаш қилиб гинем ҳамаша ҳама намудуш ҳаста дарои пластик аста о фирмаи Туркия профилош ромсара экалайнаш чизаш не о ё ҳамаш яган экалайнаш фирмаи Норпластай Туркия Иран совместный Тоҷикистон Туркия анаи чизаш Агденизаш фирмаи совместный ромсар Тоҷикистон ана Туркия фирмаи Туркия профилошо хай ба сифати нағзам иншолло чанд сол мебарад. Дари пластик барои ҳамон баландиш мақсад 2 метра аста 180 аста 190 аста ба 70 ҳамаш барошон 70 баландиш 2 аста 180 190 2 метра ана ҳама баландиш бигем баландиш 520 сум 490 500 520 сум. Ин дарои оҳания чихолдора дуруш чихолдора дуруш ҳам даронуш чихолдор меган ира даре барои мақсад
берунаш оҳанӣ, дурунаш чиқолидари оҳанияд. Нархиш 500 бо 480 амхеда. این همی درم چه به ابنالیش که فقط همو چخال دارای آهنی دروش همو خیلی چخال بود همو خیلی چخال دارای انا ای با ارزان تره که 430 سم وشک 430 سم میرم دروش چخال دار 430 سم با اینه دروش شدور اینا شدور اینا صفتش نغزه دروش لامینات داره انا یا 850 سومونه دروش شدور شدوری دو طبقه درونو بیرونش اوهانیه همه پروفیل کدگیه شیشه داره یک دونه دو طبقهش که یک 20 بده 1700 سومونه این در دو طرفه اوهانه درو بیرون اوهانی یک دونه 600 سومون در اوهانی این نمودش دو طرفه اوهانه نه که برش 1 متره баландиш 2 стандарт вай намудуш 600 сумаш вай 90 буд бараш и ягаш нархиш 700 сомон 100 сом райса мекуна ана дуруш дар оҳания дуруш ламината 550 сомон 550 сомон дуруш ламина ина дуруи нева дига чия دیدی؟ دوری لامینات هم این 550 صفتش به حد خوبه لامینات تلاشینش 1 سانتیمتر غوصوش انا نه داره دوم میگن دیره صفتش به حد خوبه 1200 سومونه با داره همین دوم درو برو اوهان درو برو با لامینات هسته صفت نازش ترکیش هسته با دروش لامینات 1200 сомон ин дуру беро ҳанашам 1200 сом бо ҳаста ки ҳамира бо то 1000 сомаш ҳаста 900 сомаш ҳаста дидим сор сеюм сор шаки якм сор шайда бо сифати наз рафтем нем дар шадоре ки я табақаш ду табақаш дидем нем я табақаш 1400 сомон дуру берун оҳана шадоре сифати наз беҳтарин поёншам чи хала дуру берун ҳам хе оҳана вообще ламинат ее надоран вообще 2 ба 90 размераш ина дӯстони азиз ин дюйм магазин ба дюйм магазин дар намин o'zi нишон додаги чизамон агар ҳамин нишон додаги чиз ягон чи дар кор боша ин ҳамин номерда занг занед дӯстони азиз мо ба талаби шумо барои масъалаи сохтмонӣ дӯстони азиз шаҳри ҳисор рафтем ноҳияи рӯдакӣ рафтем ин шаҳри ваъдат омадем бозорои душанбеда гаштем ин каналда чанд намуд стройматериалҳо ҳастаи дӯстони азиз нами охир дозир нами дуташа мемонем ина тамоша кунед дӯстони азиз ҳама бозорҳо рафтем дӯстони азиз нами нархоша ҳамаша фаҳмед кадом бозор арзон боша ина марамат худтон интихоб кунед ина дӯстони азиз навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд нархҳо ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ё ягон доставка кардан боша ай шаҳр душанбе ягон ҷо рӯи каданӣ боша каналмоно номермон ҳастай занг занед бо гап мезанем дӯстони азиз ҳама вақт ай мо ҳаракат ай аллоҳ баракат ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз саломат бошед